Так, вагон 2012, CRD 126, 100 000 гуфтосиям, савдо мешавад. Този масъалаи номурба ахирба мегӯем. Рафтем салонба. Так, намуди обшивки дари тарафи шофёр, ду электропакет аст, переключатели боковинка нест, центр замок ҳаст, ҳозир мебинем, кор мекунад, не. Так, оинао тонировка, ҳуҷҷат ҳаст, нест, намедонем. Намудои потолок, спальник дорад, спальник дорад. Так, берем чи центр замока кор кард. Прибори мо 127 ҳазорта нишон додост. Анҷа кондитсионер нест, кондитсионер нест, обогрев сидений нест, обогрев зеркал тоже нету, так что противотуманка есть, магнитола есть, скорость, как обычно, механический. Ӯриси гап задим ка. Хуллас, намудои мани торпеда, мана намудои торпеда. Ё гуфтанча, масъалаи ҳамин пешниҳоди маълумот шуҳова боли русӣ вайми привычными ё ин ки тоҷикими, як ин якум борда якум урусӣ гап задосим, камтар доштам. Ябо ҳамин чиз ба зе мегӯед, то ҳамин масъалаи як камтар боштам, баъзан урусӣ, масалан, маълумотошо пешниҳод кунем, комментарио ҳатман навистон, ябо фаҳмам чи мнение шуҳоя, урусӣ чӣ хелу, тоҷикӣ чӣ хелу, кадомаш вайба. Хай, баъзан бародарои ӯзбеки мо, Ӯзбекистон, мумкин тоҷикия сахт вай набошад, урусие мефаҳмида бошад. Ин хаёли ман. Ну, азбаски ман ӯзбекия намедонам, агар дархост шавад, агар, масалан, ӯрусӣ гап занам, ӯрусӣ баъзан имкон ҳай гап задан ба хай, ҳамаша нею. Хай, рафтем дальше. Хоб, баллонои пеш, баллонҳои пӯш. Так, ганда сахт замин вайде, но ҳамвор, ҳама ҷо шағол, бӯл тряска шудост даст сахт хафа намешудагӣ. Худо хоҳад, имкон шавад, это стабилизатор мегирем, ана васони кайси контента ментон чихе хушрӯ мешавад. Намуди обшивки дари пассажир, намуди торпеда, потолоко, намудои сидений. Хуб, маълумот ҳозир бояд такрор мекунем. Масъалаи номурба ҳечи ҳамин номура экрананги дида мегирам. Так, вагон 2012, 92 сета 0 40 40, CRD 126, 100 000 гуфтасан, савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.